фикр мекардам ки соҳибкори муваффақ фақат одамее ки худашда як ҳаёт проблема создават мекунад, роҳҳои қин интихоб мекунад. ман бояд ягон завод бисозум, ягон истеҳсолот бисозум, ягон роҳи қин кунам, хеле азоб қатӣ. Як наставник доштум, гапи зур зад мада. Чӣ хеле груба қатӣ ман гап задагиам ку наставникои ман. Агар ман қатӣ шумо хеле гап занам, шумо хафа мешен, мерен, мегӯен ки хича ки мегира қатӣ ман хеле гап задистай. Лекин сабаби ки қатӣ ман хеле груба гап задагиан, ман имрӯз бисёр чиза фаҳмидам. Вақте ки ман гуфтам ки ман инам хеле бизнес дорум, и мехом инам хеле бизнес кушам, ман да наставник гапи зур зад. Кида и чӣ ту мехоҳӣ избот кунӣ? Ба и раҳи қине ки ту интихоб кардӣ. Ту мегӣ ки ман инам хеле қин бизнес кунам, чӣ хеле бубурам амро? Савол, чӣ ба ту чизи қина интихоб кардӣ? И ба и интихоби чизи қинди ки ту интихоб кардӣ, кида чӣ мехоҳӣ избот кунӣ? Савол.